Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Мана имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷарбошӣ. Бародаро, ҳаминҷа буқои гирифор будааст, буқои зоти гӯштӣ. Ҳамаш барои бастану барои насл гирифтан 100%. Хоб, ҳамагӣ 13 сар буқо ҳастанд бародаро. Буқо айни вақти хурдану айни вес гирифтанашон монанд. Хоб, касоне ки буқои гирифор зоти гӯштӣ пурсида будем, ҳаракат кунем. Ҳозир дар давоми видео ҳамаи маълумотоша метем. Синни солаш, буқо якҷо омадагиай, нарх навошам ҳатман ҳамаша шумода гап мезанем бародаро. Наворо то охир тамошо кунем, маълумотоша бигирем, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем. Рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Хоб, молҳои Ҳоҷи Икром, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷарбошӣ. Ҳамагӣ 13 сарон бародаро. Хоб, пародои гирифорд, алтайский. Хоб, на ятадута вай ҳаст. Ангусти чалиш мана, шохтораш, шохтор бешох ҳамаи намудош ҳастай бародаро. Хоб, ино ҳам зотгирида бемалоланд, ҳам барои гӯшт. Хурдан саломатиш 100%, бо дили пур. Ҳамагӣ 13 сар. дӯстони азиз, синни солошон ай 10 моҳа то 1 солара. Ай 10 моҳа то 1 солара. Хоб, нархҳошон бошад ай 22 то 23 ра. Мана 100% гирифордо. Хоб, пародои алтайский, ино ҳамашон тагашон ай Россия. 4 моҳ пеш ай Россия омадагиай. Хурду хӯрок, саломатиш, ваксина, карантин ҳамаш дутарафа гузаштагиай. 100%. Бо дили пур шумо харидорӣ кардан мегиред. буқо ҳамаш мана чӯлок, солим. Инҳо дурунда буданд, бировардем иқа пӯчаҳошона дароз кардеста якум. Машоалло. Касоне ки мана буқа пурсида будем, ҳозир худтон медонед ҳама ҷо маҳкамаи дӯстони азиз. Буқоро бақаб кунед, ҳозираш имконият ҳаст. ҳаминҳоро харидорӣ кунед. Касоне ки буқапарварӣ мекунанд бо сезони алафай дигари дигар, ҳозир сабуктар мегалта барои буқабоноам. Марамат бародаро, ҳаракат кунем, видеоро дароз намекунем. Ҳамагӣ 13 сар. Хоб, синни солошон ай 10. Хоб, ай 10 моҳа то 1 солара. Шохтор, бешох, нархҳошон ай 22 то 23 ҳазора. Даставкашам вақти савдода маслиҳат мекунем. Чандтае ки харидорӣ кунем. Ё марҳамат. бародаро, касе гирифт барака ёва. Ҳамада барори кор. саломат бошем.